Yo, Лексам Фирикма. То амирӯзаман дар дӯстдории ягон духтар бовар надоштам. Ай саргузаште як духтарак ба номи Таманно ки қати як ҷавоне шинос мешавад ба номи Фотеҳ 19 августи соли 2015. Ай рӯз 3 сол мегзарад. духтараки мактабхон хонаши най дунё бехабар ҳӯшаша дарса хондан мактаб бар саҳар намедонист чи ай ишқ чи ай дӯстдорӣ сараш хам мерафт меомад надошт парвои ошиқӣ рӯзе хати ҷавоне шинос мешавад дил мебанда рӯз ба рӯз ошиқаш мешавад хатиш гуфтам механда дунёш рангин меша ай ҳаёт рӯзӣ дарс мактаб хондан тамом смс бозӣ шабои дароз алоқа бедор то саҳар суҳбатҳои гарму ширин асал ҷону ҷигар ҳар вақте ёд кардам мегуфт дили дихта гум мезад чизе мегуфт иҷро мекард фақат гапи ту мега ваъдаҳои бисёр мета тӯй мекунем фақат сабр ба гапам ки корои хонаро ёд бигӣ бикун сатр бадай хатми мактаб мега дӯст дорим донишгоҳ наспор зид меброяд да гапи падару модар асбор ман хондан намехом дӯст доштам иҷозат надод очам хона тон меравад тӯй меша гуфтам вадам дод лекин рӯз ба рӯз рафторои пачсам дига мешид дусе рӯз дар як бор занг оса оса як ҳафта шид баҳона болои баҳона вақтра дорум кор бисёрай духтар шав телефон дара зангша интизорай э худо чӣ гап боша шояд ки хафаш кардам шояд нафаҳмида тарафаш гапи ноҷо задам фикр мекард чӣ хато кардам хича намебахшид суратоша ҳар шав овуш гирифта хоб мешид рӯзе фоткаи бачара мебинад да тели дугонаш дасту по беҳаракат бовар намекунад баъди чашм смсоша мебина бовар намекуна наход мебина ваъдаҳоера ки ҳар рӯз даи медод сар шада девор мезанад дод зада гирёмди чашм барои кадомаш бузузад дугонаш ё дӯстдошташ занг мезанад да бача занг наза кор дорам ҳаром асалу ҷонгӯӣ тамом занг наза очата фалон ва дурӯғ буд ваъдаҳом барои истифода будӣ чизе гуфтум бовар мекардӣ ту сода будӣ дӯст намедоштум ай аввал ошиқи дугонатум ай аввал дар кор набудӣ давай дига телефон накун ашкҳои духтарезон масалан ту чӣ гуфтестай гапҳои задагита худат ту фаҳмидестай ман чӣ мегум мешава хонагӣ ёра чӣ бугу манаки кора байни ё илам сиёнак рума дили сангини бача намесӯзад дагирияош телефона даруш хомӯш чори номерош ҳарчав интизори зангиш гарчи када буд хиёнат сахти бад ошиқаш буд беҳад када буд одат ҳаршав норону гирён хотираош пеши рӯш э худо куҷошид дӯстдориш куҷошид рӯзои хуш худаш медонист худо сахтай чанд қадар дардаш ҳама кора мекард барошад то розӣ буд да маргаш ишқи ширину пурай меру муҳаббатшон тамом 3 сол гузаштаи кора нек духтара голям пасмон сабти мусиқӣ ва овози тоза аз студияи Хатлун Production.